11,000 рубл дохили обда бемалол кор мекунад. Ҳозир мепартоем ва дигар телефонро барои шумо шинос мекунем. Партами телефон намешкана, ку мебинем гӯи телефон месӯза ё ки намесӯза. Экран 100% кор кардаста ина. Телефон абонат телефон 100% плавн экран кор кардаста, дохили комплектша тамом чиз дора. Ина бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим ҷоби обда андохтем. Барои шуморо патоки нави телефонҳоро овардагем ки любой модели телефонҳо ҳастанд. Honor X-ND, Camon Chill Pro, телефонҳои игровои Poco X7 Pro, Redmi-ҳои буҷени 15, Redmi 15, Honor 400, 400 Pro, Realme S75, Samsung A56, 36, 26, 1707, любой нави моделш ҳастанд. ин телефонҳоро ба фикрем ки барои шумо шиносам накунам меша, барое ки дар бораи ҳамаш хатон характеристикаашон ҳам медонед. ин мена телефони Honor X-ND телефони ҳастае ки партами телефон намешкана, дохили комплектация аста любой чиз дора. хел каде ки бар коробкаш партофтам, дар коршам бе коробкаш мепартам, ози худо ходира мекушем, бията Honor X-ND-ра бикушем. телефон хубиш дар чия ки телефонам мепартам намешкана, дохили обда бемалол кор мекунад. ман экран 100% кор кардаста ина. дар дохили комплектацияш тамоми чиза дора. батарейкаш 8300 мАч мешавад ки ин телефон қариб батарейш 1.5-2 рӯз мебаратон. телефонҳои игровои овардагем Poco X7 Pro, телефон ахтон хай характеристикаша полностью медонен. ба телефонҳои Honor 400, Honor 400 Pro дар дохили комплекташа тамоми чиз доранд. дизайни телефони Honor 400 бинед, телефон майдакай, болошта защитная пленка заводской, чехолчаи прозрачный, блок, кабел, скрипка тамоми чиза дора. нархҳои телефонҳо боша 23500 рубл сар мешаванд. моделҳои Redmi 15C. ин модел просто хеле модели арзон нестай. модели ҳастае ки ҳам арзоне, ҳам качественне, ҳам дохили комплектша тамоми чиза дора. батарейкаи телефон боша 6000 мАч мешавад ки 50 мегапиксел камера, 33 ватта бистрия зарядка дора. дизайни телефон абинем ки телефон чӣ хел дизайн дора. свети инам хеле сабзакаш, свети кабуд, свети сиёҳ, свети сери, любой намуд светаш мешавад. нархҳои телефонҳо боша 1990 рубл сар мешавад. ина ин мардум ҳамашон телефон харидем модаган нест што. дар ин ҷо боша барои шумо моделҳои Samsung Galaxy A16, 17, 56, 36 тамоми намуд овардагем. нархномаи ҳамаша боша дар телеграм канали Realphone Moskva полностью мондагин. просто дар телеграм дадроен нархҳои ҳамаи телефонҳо ҳастанд. А56 бошанд 23500 рубл сар мешавад. если что любой намуд модел ҳастанд. чи дигар фромош кардем телефон обугеҷа. ана ки мегзарем ба Realme S75. ина қариб айван чанд минут гузашт. телефон ина дастихбор кор кардаста, ягон ҷои кути гапо жалбиш неста. телефон 100% кор кардаста. ин ҳамин телефони ҳаста ки патоки навш овардагем. нархаш 11500 рубл телефон сар мешавад. защитная пленка, чехол, кабел, блок, скрипка тамоми чиза дорад. телефон да ягон чиз дига намехаред. свети сиёҳ, свети хеле зардаш, свети барои агар янгора бигирен, свети сирхаш любой намудаш ҳаста. гуфти гапо дорин ҳамун унивайн да партошам ҳеҷ намешавад телефона. я бор дига мегум 11500 рубл. фромош накунед, як чизи дигара фромош кардам мегум. дар дарони шарикҳо бошад 10 та дига Redmi A7 мондагем. қариб 90 та дига худо хоҳад мемонем. кадоме ки успех на як телефон мехари, як та падарка мегири. дар насибат может наушник буроя, может мошинка буроя, может массажер буроя, может як телефони буроя ки дигам телефон просто падарка барои ҷиянора. инам хеле падарка просто барои шумо. ин соли нави неста. просто нархҳоро арзон кардагем. метавонед ки биёен харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран даставкам любой тараф дорем. одамоитон ки аз дигар областҳо ё ки аз тоҷикистон заказ мекунем, барои шуморам ин аксиҳо тааллуқ дорад. адресҳои мо омаданӣ бошед шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый.